ҳама мегӯянд ки Wildberries Тоҷикистон омад, лекин ман боварӣ дорам ки на ҳама медонад ки киҳо метавонанд дар Wildberries кор карда ва ба чӣ гуна шарту шароит Wildberries дохили Тоҷикистон омадагӣ. Ба ин савол ва ба монанди дигар ҳамин саволҳо мо айхиди сотрудники компанияи Wildberries ки дар ПВЗ ҳастай рафта мепурсем ва барои шумо ҷавоб мегирем. Ин адреси ПВЗ дар наздикии Ашан ҷойгирай ва метавонед ки боротона ба ҳамин адреса заказ кунед. ин иҷода дута премьерочни кардаган шароитҳои аҷоибот қатъи ва иҷода бародари мо Қосим кор мекунад. Ассалому алайкум. Саволое ки подписчикон метавонанд бисёртар бародар, киҳо дар Тоҷикистон метавонанд кор карда дар Wildberries? Насчет ИПшника, если ИПшника хотите спросить, пока что нет, в будущем. Дар ояндаи наздик бояд биёянд? Да. Амо то, что вақте ки Wildberries Тоҷикистон омадаги буд, доставка платный буд. Ҳозир чӣ хеле? Ҳозир бесплатно. Нав бесплатно шкардан? Да. Насчет ограничения, Ограничения? вақте заказ карданда пештар то 16 000 рублеро фақат заказ карда мешавад. Каждый месяц меняется. Ҳар як моҳ алишина рафта мегиранд? Имконият аст ки полный айбайн даромаш? Имконият нест пока что. Это от покупки зависит. Фаҳмо. Хай, харидоро ҳастанд? Клиентҳо омада рафтасан? Фаҳмо. Заказывали, приходят, забирают товар. Да. Иншааллоҳ имконият бениҳоят зиёд мешавад. Чӣ хеле ки мебинед ПВЗ уже аҷоибот аст. Пешаи видеои мо ду нафар омадан борошка гирифтан рафтан. ва чӣ хеле ки бародар Қосим гуфтанд, ай Тоҷикистон аллакай возможности кор кардан дар Wildberries иншааллоҳ сар мешавад. Ба ҳамон хотир видеои моро дастгирӣ кунед ва бо хабарои нав барои шумо мегем. Майли бародар Қосим бо навбақаем. Хоп.